Абай. Бачаам барои чӣ нагуфтӣ, ки ай рӯймаш дай кор монди, як кор пеш кардам. Учаҷон, модарам ҳолатиш беҳад вазбинай. Мада хозисум дар курай. Аз ширм ҳалол бахшидам та бача. Ман модар нафаҳма гуфтам, беморай худаш. Вазъиятиш хуб нестай. Барои ҳамун тарасум пурсидам. Бадриддин Холев. Охи бародарҷон, ман гуфтаистам, ку модарам ҳолатиш беҳад вазбинай. Мада хозисум дар курай. Охи ай кор сир кардан мара, бародарҷон. Ман модар нафаҳма гуфтам, беморай худаш. Вазъиятиш хуб нестай. Барои ҳамун тарасум пурсидам. Надори а? Майли хуб бародарҷон. Худоро шукр. Бадриддин. Абай учаҷон. Хоб ин омадам. Абай учаҷон. Барои чӣ хистен учаҷон? Охи шумодам дуки нестай. Бадриддин. Абай. Бачаам барои чӣ нагуфтӣ, ки ай рӯймаш дай кор монди, як кор пеш кардам. Учаҷон, ма ҳеҷ гап надорад. Ин вазифаи ман шуморо нигоҳбин кардам. Мегзара, иншоалло ҳал меша учаҷон. Як кор буда, ёли бо кори нав меём. Як дақиқа бачаам тоқат кун. Хуб учаҷон. Бадриддин, бачаам, ин соат модарам барои ман нишона монда буд. Майна барои тӯи арӯсит бачаам ваҷӯҳ кардем. Гуфтам арӯси туя биёрам, да дасташ меандозам. Ха ҳеҷ гап не бачаҷон, ман барфурӯш камбутиёта буд ку. Имрӯз ки эҳтиёҷ ба пул дорӣ, бачаам барфурӯши камбутита буд ку. Учаҷон, шумо ира Аҳмад аз бисёртар дӯст медоред. Дар кор нестай учаҷон, ҳал меша иншоалло. ҳеҷ гап не бачаам. Чӣ хел ту бепул мегардӣ, ман ором гардам. Бар бачаам, аз ширм ҳалол бахшидам та бачаам. Я бахшӣ ки камтарак вақтона мегирам, ногуфта намуна як хабара мехоҳам ба якояк шумо бирасонам. Нафарое ки мехоҳед дар хона шишта маблағи маоши хуб ба даст биёред, мо ба шумо тавсия метаҳем ширкати Фаберлик. Рақамое ки дар ҳами зери видео мондагиам, фақат ин кор ногуфта намуна барои бонувон аст, барои занҳо. Фарқ надорад студенти, хонашини, чизе бошӣ набошӣ, иншоалло ки ба ҷои кор таъмин мекунам. Фақат дар хона мешинӣ, чӣ дар курай, як телефон дар курай, маоши сар меша ай 1000 сомон, баъд оста оста баланд меша то 20-25 ҳазор сомона метавонӣ ки ҳар моҳа ба даст биёрӣ, агар ки ҳаракат кунӣ. Ногуфта намуна шахсое ки намефаҳмед, дарсҳош ройгон аст. Ҳамин рақамое ки дар ҳами зери видео мемонад, апай Сайёрабону ҳатман кадоме ки мехоҳад кор фаъолият кунад, дар ҳамин рақамҳо менависанд. Иншоалло ки айноми канали мо гап занед, бо хела ёрдамтон мекунам ва дастгирӣ мекунам. Воқеъ сарбаланду хонаобод бошед. Учаҷон, мада муҳим саломатии шумо аст. Иншоалло ки нағз шиден учаҷон, айда хубтар шаба мегирам. Бадриддин, бачаам медонӣ чӣ? Мурдан ҳақай. Банда муранда, ҳамаи мо мемурем бачаам.
من از مردن نمیترسم بچم. من از اون چیزی میترسم که بعد مردن من تو خور میشی. بعد مردن من کی توی رنگ من دوست داری میکنه. بعد مردن من توی هیچ که مثل من دوست داری نمیکنه. هیچ که توی مثل من غم خوری نمیکنه. بعد مردن من خور میشی. Badreddin Kholef.